ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз мо ҳамроҳи додармон, яъне коргари мо хостем як хушхабарро баҳри шумо пешниҳод кунем, чунки бисёриҳои шумо аз ман пурсон шудед, хо дар комментария, хо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ки барои чӣ дар бораи свет ё ин ки барқ гап намезанед ва мо метонистем мисол таърихи рӯз бидием ё ки дурӯғ шавад, лекин мо нахостем. Мо чизе ки ҳозир аниқ дақиқ шудагиай хостем барои шумо пешниҳод кунем, шумо хурсанд шавед. барои ҳамин видео ҳатман дар видео лайк ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед, то ин ки дигарон бубинанду хабардор шаванд аз гапҳои дурӯғ шо кунанд, худдорӣ кунанд. ба ҳамин хотир ҳозир мо ҳамаашро пурратар мефаҳмонем, яъне ки аз таърихи рӯзи 10 декабри, яъне пагоҳ свет, яъне қувваи барқ ҷорӣ мегардад пурра дар тамоми кишвар. барои ҳамин лайк падилица кунед. ҳозир пурратар бо ҷанобшериён мехонам. бале бинандагони азиз ва ҳамешагӣ, шабакаи иҷтимоии ютуб Ҳамнаво ва чунки мо ба шумо пайваста мегӯем ки шабакаи Ҳамнаво ҳамеша ба шумо хабарҳои хушро мерасонанд ва ин дам ҳам як хабари хуш бар кулли миллати тоҷик. дӯстони азиз, пеш аз видеоро сар кардан ба шумо як чизи муҳимро пешниҳод мекунам. дорухонаи шифофармо дорӯҳои табииро барои шумо пешниҳод мекунад. агар шумо аз рехтани мӯи сар ё ин ки аз беришӣ, аз лоғарӣ, беиштиҳоӣ будан, аз вазни нолозима, простатит, дарди дил, дарди гурда, дарди меъда ва ё хунукгирифтагии рӯдаҳо азият мекашед, пас ба ин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. каме аз бемории худ маълумот диҳед. дорӯҳои гиёҳии лозимаро ба шумо ширкати шифофармо ба шумо тавсия медиҳад. ба ширкати шифофармо занг занед ва ба орзуҳои худ расед. шифофармо ҳамеша дар хизмати шумост. аз 10 декабри соли 2020 сар карда интиқоли нерӯи барқ дар кишвар пурра ҷорӣ мегардад. дар ин бора дар муроҷиатномаи ширкати барқи тоҷик ба мардуми шарифи мамлакат иттилоъ дода шудааст. ҳамватанони азиз, ба иттилоъи шумо мерасонем ки дар сохторҳои энергетикии мамлакат тамоми корҳои оғозгардидаи таъмир ва тадбирҳои назоративу профилактикӣ ба анҷом расода шуданд ва аз 10 декабри соли 2020 сар карда интиқоли нерӯи барқ дар кишвар пурра ҷорӣ мегардад. имсол бо сабаби вазъияти маълум ин амал кашол ёфт ки барои ин аз муштариёни муҳтарам маъзарат мехоҳем. ҳамватанони азизи мо хуб медонанд ки дар замони соҳибистиқлолӣ ва махсусан солҳои охир дар соҳаи энергетикаи кишвар таҳаввулоту дигаргунаҳои зиёд ба амал омаданд. пеш аз ҳама дар натиҷаи таваҷҷӯҳи хоса ва дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, нерӯгоҳҳои барқии оби Сангтуда 1, Сангтуда 2, маркази дуввуми барқии гармидиҳии шаҳри Душанбе, 2 агрегати нерӯгоҳи барқии оби Доғун ва 10 нерӯгоҳи хурди оби сохта ба истифода доштанд. яъне ки хулас аз 10 декабри соли 2020, яъне аз фардо дар тамоми кишвар қувваи барқ дода мешавад ва шумо метавонед қувваи барқро самаранок истифода баред ва ҳатман ҳаққи хизмати барқро супоред. ба таваҷҷӯҳи мардуми кишвар мерасонем ки ширкати барқи тоҷик ҳеҷ гоҳ хоҳишманди маҳдуд кардани интиқоли барқ ва бебарқ гузоштани мардум нест. роҳбарияти олии мамлакат низ доимо дар талоши таъминоти пурраи мардум бо барқ мебошад. танҳо дар ҳамин сурат мо метавонем дар солҳои наздик ба истиқлоли энергетикӣ ноил гардем. бинобар ин бори дигар хотиррасон месозем ки фақат истифодаи сарфакориву оқилонаи нерӯи барқ аз ҷониби ҳар як оила ва тамоми ташкилоту муассисаҳо кафолат медиҳад ки мо зимистони ин соларо бе ягон маҳдудият пушти сар намоем. хуш дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, мо ҳамеша барои тамоми мардуми тоҷик хушхабарҳо дорем ва мехоҳем ки хабарҳое ки аниқ ва дақиқ аст мехоҳем пешкаш шумо гардонем, яъне дурӯғ намехоҳем. мо ҳам метавонем ки барои просмотр хабарҳое ки аз пеш худмон мекунем мешавад, лекин мо намекунем, барое ки ҳар як мо хавотир мешавем, бароим дар кор нестай. ма ҳозир хостем ки интизор шудем ки ҳамин хабар аниқ шавад, баъдан мо чикор мекунем, пешниҳод мекунем барои тамоми шаҳрвандомон. барои ҳамин видео бисёр паҳн шудан ва дигар бародарону хоҳароне ки хабар надоранд бо хабар шуданшон ҳатман як лайк ва падилица, як фикри хутона дар комментария бинависен.
ҷиҳати пешгирии воридоти маҳсулоти пастсифат ва боло рафтани нархунаво мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе пайваста чораандешӣ менамояд. дар идомаи ҳамин ташаббус дар 14 нуқтаи пойтахти мамлакат ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ ба роҳ монда шудааст. хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ дар 14 нуқтаи назди бозору марказҳои савдои 4 ноҳияи шаҳри душанбе аз ҷумла маркази савдои меҳргон, маҳаллаи қарияи боло, фаровон, саховат, майдони назди консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи талабхуҷа сатторов ва чанд мавзеи дигари шаҳр ба роҳ монда шудааст. дар ярмарка ки ҳамарӯза ташкил карда шудааст, маҳсулоти ниёзи аввал аз қабили картошка, пиёз, биринҷ, равған, гӯшт, орд, сабзӣ ва дигар маҳсулоти кишоварзиро то 15-20% арзон пешниҳоди харидорону сокинони шаҳри душанбе гардонида мешавад. ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар доираи дастуру супоришҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ташкил карда шудааст. фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал дар сатҳи баланд ташкил шуда, ҳамарӯза маҳсулоти лозима вориди бозорҳои пойтахт карда мешаванд. сокинону меҳмонони пойтахт аз роҳандозии чунин тадбир хушҳол шуда, бе мушкилот маҳсулоти ниёзи хешро харидорӣ менамоянд. дар баробари дигар ниҳодҳо аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ дар нуқтаҳои муайян гардида баҳри таъмини сокинону меҳмонони пойтахт бо маҳсулоти табиӣ, таъмини некуаволии шаҳрвандон ва воридоти маҳсулоти хушсифати ватанӣ ба бозору марказҳои савдо тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда, пайваста дар ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ маҳсулоти нисбатан арзонро ба фурӯш мегузоранд. мавриди зикр аст ки бо фаро расидани мавсими сармо, талаботи сокинон низ бо маҳсулоти босифату аз ҷиҳати экологӣ тоза меафзояд. бо ин мақсад дар нуқтаҳои муайяншуда аз гармхонаҳои таъсис намудаи хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҳамарӯза маҳсулоти гуногун ворид карда мешавад. ҳамасола барои кишоварзону деҳқонони мамлакат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон имкониятҳои лозима марҳила ба марҳила фароҳам оварда мешавад, то талаботи сокинон бо маҳсулоти кишоварзии ватанӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тоза қонеъ гардонда шавад. ҳамзамон фароҳам овардани шароит барои деҳқонон аз қабили дастрас намудани техникаҳои муосири кишоварзӣ, қарзҳои имтиёзнок ҷиҳати пешбурди кор ва гирифтани ҳосили дилхоҳ заминаи воқеӣ ба вуҷуд овардааст. зеро бо роҳи зиёд намудани майдони кишт истеҳсоли маҳсулот низ афзоиш ёфта, он барои расидан ба натиҷаҳои назаррас, пеш аз ҳама истифодаи самараноку оқилонаи замин ва аз худ кардани роҳу усули нави парвариш мусоидат менамояд. дар баробари ин фаровонии маҳсулот дар бозорҳои дохил таъмин гардида, барои сокинон низ ҷойҳои нави корӣ муҳайё карда мешавад. роҳандозии чунин тадбир имкон медиҳад ки деҳқонон аҳолиро бо маҳсулоти кишоварзии истеҳсоли худӣ ба пуррагӣ таъмин намуда, барои рушди яке аз ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ саҳмгузор бошанд. нуралӣ сафомиддин бо буали тағозода барои барномаи ахбор. таҷрибаи деҳқони ноҳияи вахш собит намуд, ки дар кишти такрорӣ ҳам аз маҳсулоти картошка ҳосили фаровон гирифтан имконпазир аст. дар ҳамин замина ба кишти барвақтии картошка шурӯъ карда ният доранд, ки дар бештар аз 300 гектар картошка кишт намоянд. гузориши ҳамкорони мо. кори машварати кишоварзони ҷамоати деҳотӣ ба номи рӯдакӣ ноҳияи вахш ба таври назариявӣ оғоз гардида, мутахассисони бахши кишоварзӣ ба сокинон ва хоҷагидорон технологияи кишту парвариши картошкаи такрориро маълуму тафсир намуданд. таври зикр гардид, дар шароити водии вахш ба роҳат дар як сол 3-4 маротиба ҳосил гирифтан имконпазир аст. аз ҳамин хотир роҳи асосӣ дар таъмини арзониву фаровонии маҳсулоти ниёзи аввал, яъне картошкаи тару тоза, васеъ ба роҳ мондани кишти такрории он арзёбӣ мешавад. шахсони таҷрибадор ва масъулини самти деҳқонӣ аз ноҳияи вахш роҷеъ ба нозукиҳои кишту парвариши картошка, риояи муҳлати кишт, тайёр кардани тухмиҳои чашмакдор ва истифодаи замини корам маълумоти муфассал доданд. 350 гектар кишти картошка ба мо пешниҳод шудааст. аз рӯзи 1 декабр мо кишти картошкаро оғоз кардем. сипас қисмати дуюми машварати соҳавӣ дар деҳоти ба номи рӯдакӣ ноҳияи вахш ҷараён гирифт. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад то видеои анда дар паноҳи худованд бошад. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.